Шумо мегузарад ва рӯшан кунам. Инами кор, инами асбоб, инами асбобакам, ини рубоби Дустмуродай, рубоби Дустмуродай. И Гурминч Завқибек додагиай. Ма рафтам, ҳами асбоба хариданӣ будам ва гуфт, ки писарам, ҳами аз ҳами. Ман гуфтам, уқа пули зиёд надорам, устод, ман. Ба гуфт, ки чӣ? Ба гуфт, ки пула дар кор нест. Гуфт, бачам, инсон ёфт намешавад. Гуфт, мардуми Бадахшон бисёр мардуми ваям, тозаам. Ва гуфт, ки ҳамин асбоба аз ман тӯҳфа барои худат. Инира устодона додагия. Ира ман барои чӣ саб вай кардам? Вақте ки запись мекунӣ ку, даиҷа амо авҷа мегирӣ ку, ини баъд баровардат ё мехонам. Ва ини хеле як мондам, ки ам симо гулхой шаванд, гуфтам. Ини сози эрония, 30 грамм вазн дорад. Ини раҳи вай рафта будем, чӣ мегӯянд, раҳи Норак рафта будем, як тута дидем, тути хушрӯбааму. Гуфт, ки и барои асбоб бисёр хушрӯ мешавад. Ини тарафакаш афтоваю, ина афтову, ини тарафаш маҳтов. Ҳамин якора ба гуфтам, бигирем. Вай, ини додаракам, ираби, имураби, исараби. И додарам ози да Украина, я позитсияи Украина дар амуҷа, амуҷада. Вай, хахол, урус, кадом миллате ки нагирифтӣ, падари мо на. Ина очаакам. Анами рубоб дасти маро рост кардагия, гудак будам, оли и чанд бор вайрон шид. Вай, ина расми ҷаноби олӣ. Ман ҳар саҳар аями мардак дуо мегирам, баъд корро сар мекунам. И беҳтарин инсонай, медонӣ? Бале. Инсоне ки дар дасташ кӯдакҳои ятима мегирад. Ҳар одам намекунад тишто, яке сарвар намегирад, мега, тоза кунед инҷая, мега. Аи гӯдакҳо, дар байни гӯдакҳо мешинад, суруд мехонад. И ҳами феъли Сталину Ленина дорад ҳамин инсон. Ина мисол, хай, наму китобаком, словарём, унаму ваём, коркардом бо дафтару. Ин иҷа пури дафтар, иҷа пури пул нест, пури дафтару ҳамун шеърое, ки чандин солҳо ҷамъ кардагиюм. Ин иҷа китобако, чанд китобома бор кардам дар мошину, бурдум. Вайда, он чизеро, ки ман навишта гирифтам, гуфтам, хай, бо дигаро, бо дигароша менависанд, мегиранд яке. Бурдум, китобхонаи миллида супурдум. Мо фармонбардорем, мо бояд гапи сарвар.